дигар бора ба ҳамаён азизоне ки лаҳзаҳоро тамошо доранд, Шалда Гулхоҷа ҳастам. Чун ҳамеша дар ҳамин лаҳзаҳо дарубарӯи шумо то ин ки сархати хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро ба саҳми шумо бирасонам. Баъзе мавзӯъҳое ки ҳоло мо барои шумо мегӯям дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ ки баъд аз тахминан 3 соат дигар пешниҳоди шумо мешавад, дар он ҷой дода мешаванд ва тафсилотро дар он барнома хоҳед фаҳмид. ҳоло дар робита ба он суҳбат мекунем ки кадом хабарҳо то ин лаҳза дар дасти мо ҳаст. 3,5 миллион сомони мақомоти тоҷик ҳаҷми хисорот аз сӯхтор дар бозори Султони Кабирро ҳамин қадар ҳисоб кардааст. Вазорати корҳои дохилӣ мегӯяд ин маблағ зарарест ки ба бинои бозор ва ҳам ба соҳибкорон расидааст. боз ҳам ноқили барқ гунаҳгор. Пешгирӣ аз менингит мақомоти бедоштии Тоҷикистон дар фурудгоҳҳо ва гузаргоҳҳо гурӯҳҳои карантинро ба роҳ мондааст то ин ки ин беморӣ аз Қазоқистон яъне ҷумҳурии ҳамсоя ба Тоҷикистон наояд. Бинобар ҳамин беморӣ ки ба истилоҳи дигар варами майна низ ҳаст, дар Қазоқистон чандин нафар фавт дидааст ва даҳҳо нафари дигар гирифтори ин маризӣ мебошанд. Дар ҳоле ки Чин ба баргузории нишасти сарони кишварҳои узви созмони Шанхай омодагӣ мегирад ва Эмомалии Раҳмон президенти Тоҷикистон қарор аст фардо вориди шаҳри Синдао шавад. Дониҷони тоҷик шикоят мекунанд ки дар баробари дигар мусулмонон монеъи тоату ибодат ва рӯзагирии онҳо мешаванд. Барои сарпечии онҳо аз чунин дастур дониҷонро муҷозот хоҳанд кард. Чӣ муҷозот аст дар барномаи хабарӣ барои шумо мегӯям. Танҳо як мисоле меорам ки як дониҷӯро барои он ки намоз хондааст аз донишгоҳ хориҷ карданд. Лавҳаҳои лаби рудҳои барои обозӣ хатарнок ба кӣ халал мерасонанд? Ҳар сол бо шурӯи мавсими гармӣ шумори ғарқшудаҳо дар Тоҷикистон барои ин ки онҳо дар ҷои хатарнок обозӣ мекунанд бештар мешавад. Аммо дар ҷануби Тоҷикистон мақомот аз он нигаронанд ки афроди ношинос лавҳаҳои огоҳкунандаро аз маҳалҳои барои обозӣ хатарнок мекананд. Чуну чарои ин мавзӯъро низ шумо метавонед дар барномаи хабарии мо баъд аз камтар аз 3 соати дигар бифаҳмед. Ва ҳамчунин гузориши ҳам дорем дар бораи фаъолияти як лоиҳае ки дар Тоҷикистон ба зиндагии беранги занон маънии дигар мебахшад. То куҷо баъди ширкат дар ин лоиҳа ҳаёти занони як замон дилсарду танҳо тағйир ёфтааст дар барнома тамошо хоҳем кард. Албатта ҳамроҳ бо шумо, чун боварӣ дорам ки чун ҳамеша моро дар барномаи хабарии Радиои Озодӣ танҳо намегузоред. Фаромӯш накунед ки барномаи мо мустақиман пахш мешавад дар Озодӣ видео YouTube ки канали махсуси мо дар YouTube аст ва ҳамзамон дар www.ozodi.org вебсайти расмии мо, яъне вебсайти расмии Радиои Озодӣ. ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ мо саҳифаҳои махсусро дорем ки хабару гузоришҳои худро дар он ҷо доим мегузорем. Ва тавре ҳам ман қабл аз ин ҳам гуфтам, ҳар нафаре ки мехоҳед бо Радиои Озодӣ тамос бигиред ва ё ҳамаи шуморо баъд аз камтар аз 3 соати дигар мунтазирам.